Долгожданная новость. Теперь в приложении DC Next доступны денежные переводы в Европу по номеру Евро-Айпа. Дадош, чӣ ремонтамо хушрӯ шуда, хонаи мо дига хел шуд, бутон фуксатон зӯрде шумоя. Конечно, занак, ин ремонта дидими, чӣ хел зӯр шуда, зӯр дидими? Ин пола бин, пола дидими, пола? Ҳа, пол вообще хушрӯ, дадош. Ва ту медоними, ин ламинати чамсан паркелами. Чисто турецкий, нав кушода шудаги Тоҷикистон ба. Ҳам ту кушода шуду, ман рафта харидам. Сразу. Якум хонаи мо бошуди. Фаҳмидими? Ҳамин хел зӯр сифаташ ина яку пола пок каросаги ба яку уже ту мазза мекунӣ. Чӣ хел зӯр, вале бай дугонаам ҳамсояҳо бинад, бутун сихта немудагис. Хай, занак, мана ремонто шуд. Пули оймам ганда не. Корхона кор карос, хона ҳаст. Ман баку бузургоям гуфта, ки агар тони шароитат баъд дорад, обеспечить карда тони, агар дутта занака майлаш гуфтагӣ. Ҳам ба ту чӣ мегӯӣ, зана? Дадош, ҳамин якта гапган бовар мекунед ме? Манам ҳамина анча эси боз ӯй када гаштиям гӯед. Ҳаққонӣ ме? Ҳаққонӣ, дадош. Ту ӯй када мегаштӣ? Анча боз эси ӯй када гаштиям, ки нормально кор мекунед де шумо? Ба ҳазур обеспечить када метавонед. Конечно. Хоному пурпур бо якта одам ба ҳазур мерасад, а? Охи, занак, ту мефаҳмидаги, занак, аз сар ман медонистам, ту мефаҳмидаги. Молодец, занак, ту бо занако мӯл шавад, молодец. Ҳозир ман телефон кунам, набошад? Телефон мекунӣ? Ҳа. Ки ба? Бувам ба я пага омда ва ё хонум мешинанд, мон ки зиндагӣ мекунанд. Акун шумо бемалол дута занака обеспечить када метавонед ка? Занам бевор. Якта бало. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».